салом дӯстон, як рӯзи сипаришуда аз навигариҳои футбол бой буд. Криштиану Роналду дар чемпионати Арабистони Саудӣ аз зарбаи ҷаримавӣ гол зад. Акнун шумораи зарбаҳои нодурусти ӯро аз ҳолати стандартӣ ҳисоб намекунанд. Тими бисёлаҳои Ӯзбекистон дар чемпионати Осиё қаҳрамон шуд. Он ҷое ки тағабозӣ нест, натиҷа низ хуб аст. Дар Англия чанд бозӣ баргузор гардид ки аксарияташон бо имтиёз аз даст додани фаворитҳо хотима ёфт. Махсусан ғалабаро нигоҳ дошта натавонистани дастаи Тоттенхем бар муқобили Саутгемптон сармураббии лондониё Антонио Контеро хеле хашмгин кард. Тренери сарвайрон ошкоро роҳбарияту бозингарони Тоттенхемро танқид намуд ки шояд акнун худи ӯро ҷавоб диҳанд. Акнун мегузарем ба хабарҳои асосӣ. Як лайки қиматбои худро гузоред ва ба канали мо обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. Дар ин маврид бозиҳои топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро беҳтарин рақобат дар ҷаҳон интизор мебошад. Дар Ла Лига Эл Классико мегузарад, кадом даста ғӯлӣ мебарояд? Барселона ё ин ки Реал? Оё кадом ҳамлагар метавонад гол занад? Бензима ва ё ин ки Левандовски? Ин бозиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ферран Торрес дар Барселонао мавқеашро ба пуррагӣ пайдо карда натавонист. Ҳамакнун боз метавонад ба Англия баргардад. Дастаи Тоттенхем ба ин бозингар таваҷҷӯҳи хос равон кардааст. Лондониҳо мехоҳанд Торресро дар канорҳои хатти ҳамла мавриди истифода қарор бидиҳанд. Айни замон дар системаи Конте бозингарони хуби канорӣ хеле лозим ҳастанд. Ферран дар Барселона дар баъзе рақобатҳо бисёр дурахшон бозӣ мекунад ва ҳамаро ба ҳайрат меорад. Дар рафти мавсими ҷорӣ ӯ бештар дар ҳайати захиравӣ мемонад ва дар бозӣ бо Кадис ба майдон собит кард ки метавонад ба танҳоӣ рафти як бозиро ҳал кунад. Аммо дар бозиҳои навбатӣ боз аз ӯ дараке набуд, яъне ба футболбози испанӣ барқарорӣ намерасад. Дар Манчестер Сити ҳам мушкилии Торрес дар ҳамин гуфта мешуд. Гвардиола ҳатто дар як мусоҳиба гуфта буд ки мушкилии Ферран дар он аст ки ӯ дар байни ду зина боқӣ мондааст. Аз зинаи футболбози хеле хуб ба сатҳи бозингари топ баромаданӣ аст, вале айни замон дар нимароҳ шах шуда мондааст. Инро метавон беҳтарин шарҳ дар мавриди бозии Ферран Торрес гуфт. Барселона барои фурӯхтани ӯ омода аст. Тобистони соли ҷорӣ яке аз футболбозоне ки бояд аз сафи каталониҳо равад маҳз Ферран Торрес гуфта мешавад. Кауру Митома вақте аз дастаи Юнион ба тими Брайтон гузашт, кам одамон ӯро мешинохтанд. Дастаи кишвари Англия ин бозингарро ба ҳамагон шинос кард. Акнун доираи васеъи мухлисони футбол аз ки будани Митома хабар доранд. Айни замон дастаҳои топ омода ҳастанд ки ба Брайтон пули калон дода нимҳиматгари ҷопониро бихаранд. Дар мавриди таваҷҷӯҳи дастаҳои Манчестер Сити ва Реал гуфта мешавад, ин ду даста дар равзанаи тобистона барои ҷалб кардани Кауру Митома мубориза хоҳанд бурд. Ҳамчунин гуфта мешавад ки дастаҳои шаҳри Лондон ҳам бозии Митомаро писанд карданд. Микел Артета то ҳол дар ин масъала ибрози андеша накардааст, вале чунон менамояд ки Митома дар стили бозии Арсенал худро хуб пайдо мекунад. Челси ҳам тобистони соли ҷорӣ мехоҳад хатти марказиро қавӣ гардонад. Барои ҳамин аз таваҷҷӯҳи дастаи мазкур ҳам ба Митома хабарҳо мерасанд. Ӯ дар мавсими ҷории Премер-лигаи Англия дар ҳайати Брайтон 6 гол ва 3 ассист дорад. Духтаре ки аз рӯи ӯ Мейсон Гринвуд метавонист ба кунҷи зиндон равад, дар ояндаи наздик зани ӯ хоҳад шуд. Гуфта мешавад ки байни ин ду нафар дигар ягон хусумат вуҷуд надорад ва онҳо омода ҳастанд то ишқу муҳаббати худро ба расмият табдил бидиҳанд. Тибқи маълумото Гринвуд ба аҳлу оила ва пайвандони худ аллакай хабар додааст ки нақшаи тӯй кардан бо ин духтарро дорад. Гап дар бораи Херриет Робсон меравад. Хотиррасон мекунем ки маҳз ӯ ба пулис аризаи шикоятӣ аз болои Гринвуд бурд. Моҳи январи соли 2022 нимҳиматгари Манчестер Юнайтедро ба ҳабси пешакӣ гирифтанд. Ҳамаи ин дастаҳо як сол давом карда, пас он ҳамаи гуноҳҳо аз сари бозингари ҷавон гирифта шуданд. Мейсон Гринвуд дар Манчестер Юнайтед то ҳол бозӣ карда наметавонад, чунки даста тафтишоти алоҳидаи худро бурда истодааст. Гринвуд бо сабаби он бегуноҳ дониста шуд ки ӯ ва Робсон байни худ ин масъаларо ҳал карданд. Ҳамчунин ҷуфти онҳоро дар шаҳри Лондон дар наздикии меҳмонхона чандин маротиба диданд. Онҳо соҳиби фарзанд хоҳанд шуд. Хайр, ба ҳар ҳол муборак шавад. Ишқам мисли гол осон ба даст намеояд.
дӯстон, тӯли чанд муддат мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед дорӯҳои гиёҳӣ оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯй ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои бақувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои рушди мӯи сарбарорӣ ва дигар дорӯҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран занг занед. Пеп Гвардиола баъд аз бозӣ бо дастаи Бернли дар доираи рақобатҳои ҷоми Англия, ки дар он манчестериҳо бо ҳисоби калон Бернлиро шикаст доданд, гапи аҷиб гуфт. Дар он бозӣ Холланд хетрик кард. Дар нимаи дуввуми дидор Пеп Гвардиола ҳамлагари норвегиро иваз намуд. Акнун гапи Гвардиоларо бинед. Ман Эрлингро барои он аз майдон гирифтам, то ӯ рекорди Мессиро дар доираи мусобиқаи ҷоми Англия нашиканад. Кори ман фақат зиён овардан ба футболбозонам аст кӯ. این جواب به همه آن آدمانی بود که نظریه خود را در مورد عوض کردن هالند در رقابت با لیپزیگ پیشنهاد کردند و پنداشت آنها گواردیولا بعد از 5 گل ارلینگ رو به خاطر آن گرفت که گل‌های حمله‌گر نروژی در یک بازی لیگ چمپیون‌ها از مسی بیشتر نشوند. شاید تا اندازه این نظریه حقیقت هم داشته باشد، اما گواردیولا با سخن‌های دیروزه خود ثابت کردنی شد که مقصدش این نبود. Холланд бошад парвои ину онро надошта, голҳояш мисли борон ба замин ба дарвозаи рақибон рехта истоданд. Се голи ӯ ба дарвозаи Бернли барояш дар Англия дар сафи як дастаи ин кишвар 40, 41 ва 42 буданд. ӯ шашумин бозингаре шуд, ки дар як мавсим дар Англия 40 ва бештар аз он гол зад. Пеш аз ӯ Кен 41 гол, Энди Кол 41 гол ва Криштиану Роналдо 42 гол доштанд. Рекорди Роналдо аллакай такрор шуд. Бештар аз Холланд танҳо Руд ва Нистерлой ва Салоҳ гол заданд, ки шумораи голҳояшон ба 44 мерасанд. Харри Кен дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои топи аврупоӣ қарор дорад. Чандин сол аст ки футболбози англис дар сатҳи баландтарин бозӣ мекунад ва қариб ҳамаи дастаҳои пурқуввати аврупоӣ ӯро дар сафи худ дидан мехоҳанд. Айни замон ҳамлагари марказиро ҳамчун ивазкунандаи Карим Бензима мебинанд. Дар Реал Мадрид ба хулосае омаданд, ки дар равзанаи хариду фурӯши тобистона дар хатти ҳуҷум маъз ҳамин бозингарро харидорӣ кунад. Муҳимияти асосӣ барои мадридиё дар тобистон овардани нимҳиматгар хоҳад буд, вале дар мавриди хатти ҳуҷумам бояд андеша карда шавад. Карим Бензима сол то сол ҷавон нашуда, баръакс осебҳои ин футболбоз аз худ ҳамасола дарак медиҳанд. Кен побанди шартномаи ҳамкории худ бо Тоттенхем аст. То тамом шудани он мулдори даста Даниэл Леви Кенро ҷавоб нахоҳад дод. Инро мо аллакай дар мисоли таваҷҷӯҳи Манчестер Сити ба ҳамлагари англис дидем. Вале бо Реал Мадрид президенти Тоттенхем чандин борҳо ба созиш омадааст. Барои мисол Модрич ва Бел тавассути Тоттенхем ба Реал Мадрид гузаштанд. Ҳамчунин ба муддати муайян баргаштани Бел ба Тоттенхем ба ҳисси бозингари иҷоравӣ аз он дарак медиҳад, ки байни Флорентино Перес ва Даниэл Леви тӯли ин солҳо муносибатҳои хуб барқарор гардиданд. Агар Реал Мадрид ба ин масъала ҷиддӣ аҳамият диҳад, пас Кен метавонад ба Мадрид гузарад. Ҳамчунин дар дохили Англия аз ҳама хоҳиши бештари ҷалб кардани Кенро дастаи Манчестер Юнайтед дорад. Лек дар Англия ҳама медонад, ки бо Леви гуфтушунид кардан хеле мушкил аст. Барои ин Кенро ҳамчун варианти захиравӣ дар ҷустуҷӯҳои худ медонанд. Бавари як дастаи дигаре ҳаст, ки мехоҳад барои Кен мубориза барад. Агар ӯ беҷоиза футболро баз карданӣ набошад, бояд фавран ба ягон дастаи дигар гузарад. Конте, ки дар ҳар куҷое кор карда ҷоиза ба даст меовард, дар пеши бетолеб будани Тоттенхем оҷиз монд. Ба ҳамин тамом, боридано ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров, хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.